аҳтам Абдуллозода раиси Кумитаи ҷавонон ва варзиши Тоҷикистон гуфт истеъфои Олим Зоҳидзода аз мақоми сардори раёсати кор бо ҷавонони Суғд ба боздошти Хайрулло Мирсаидов, журналист ва раҳбари Маҳфили зарифон ё КВН ҳеҷ рабт надорад. Номи Зоҳидзода баъди онки Хайрулло Мирсаидов ӯро ба фасодкорӣ айбдор дониста буд, сари забонҳо гардид. дар ин бора бештар аз ман Гулбаҳори Муроди бишнавед. Аҳтам Абдуллозода рӯзи 12 феврал ҳангоми нишасти матбуотӣ гуфт Олим Зоҳидзода бо ихтиёри худ аз вазифа рафт ва иқдоми вай ба қазияи боздошти Хайрулло Мирсаидов рабти надорад. Абдуллозода афзуд ва озод гардидани ӯ дар доираи талаботи қонунгузорӣ танҳо бо хоҳиши худаш амалӣ гардидааст ва ба дигар ба ягон қазия рабти надорад. манобеъи радиои Озодӣ мегӯянд ки Олим Зоҳидзода охирҳои ҳафтаи гузашта аз мақомаш истеъфо додааст. ӯ аз ҷавонони фаъоли вилояти Суғд дониста мешуд. Олим Зоҳидзода инак сардори собиқ раёсати ҷавонон ва варзиши вилояти Суғд охири моҳи декабри соли гузашта гуфт агар Мирсаидов дар бораи гӯё $1000 ришва ба матбуот хабар намедод, нисбат ба вай тафтишот сурат намегирифт. вақте дар матбуот хабари бардуруғ дар мавриди ришватситонии ман пахш шуд, ҳатман барои ҳимояи шаъну шарафи худ ба додситонаи вилоят муроҷиат кардам. хостам сарфу харҷи маблағҳои ҳукумати вилоят ба КВН-ро тафтиш кунанд. нақл карда буд Зоҳидзода ба Нуриддин Қаршибоев, раиси Нансимит. Хайрулло Мирсаидовро рӯзи 5 декабри соли гузашта дар зодгоҳаш дар шаҳри Хуҷанд дастгир карданд. ӯ баъд аз он